Хуб, бинандаои азиз, идома дорад Нурафкан аз телевизиони Синамо ва ин лаҳза ман ҳамсӯҳбати Насиба ва Масрур ҳастам ва мо барномаро идома медиҳем. Умедворам, ки то ин лаҳза шавқовар буд ва чизи наве барои шумо гуфта тавонистем. Бале, ва медонӣ, Насиба, ман гумон кардам, ки дар барномаи «Субҳи ватан» қарор дорам. Хело ҳам хуб овоз кардам. Филми «Марги судхӯрро» дидаед? «Марги судхӯрро» ва хуб дар ёд доред? Ҳама элементҳо не, баъзе элементҳое, ки бисёр вобаста ба ҳамун Зоир Дусматов, вобаста ба ҳамун, масалан, чӣ гуна 32 қандро ба як пиёла андохтан. Анамун лаҳзаро шумо тақлид карда метавонед, ин лаҳза? Хуб, агар қанд мешуд, инҷо мешуд тақлид кардан. Лекин медонед, аз ҳамин филмҳо кадом ҳолатҳо ба ман бисёр писанд аст, ки ман метавонам гуфта? Масалан, «Ситораҳои сари танур», Раҳмондӯст Қурбониён: «Хита ба говигарӣ мезанӣ?» Баъд, масалан, ҷавоби Қодир бисёр аҷоиб аст, мегӯяд, ки говигарӣ аз харигарӣ беҳтар аст. Ҷавоби бисёр аҷоиб. Ман барои чӣ дар оғози суҳбат гуфтем, ки баъзе ҳамон андешаҳо, масалан, метавонад бисёр оммавӣ шаванд, машҳур шаванд ва махсусан ҳамин андеша. Ман ин филма бисёр дӯст медорам. Боз ҳам аз шумо латифа хоҳиш мекунам. Хуб, як ҳезумкаш будааст. Ман ина дар баъзе ҷо нақл мекунам ва махсусан дар барои Боз мегӯед, ки як чизро дубор намегӯям. Не, баъзе чизҳое ҳаст, ки онро бояд такрор кард. Хуб, як ҳезумкаш аст ва як табар доштааст ва як рӯз меравад ба ҳезум ҷамъ кунӣ ва табараш дар об меафтад. Бисёр зиқ мешавад ва як ҷин пайдо мешавад, мегӯяд, ки барои чӣ зиқ ҳастед? Табарам дар об афтид. Оли мега, мегирем табаратон, ҳеҷ гап нест. Ҷин ворид мешавад ба об, мебарорад як табари нуқраро: «Ҳамин аст табари шумо?» Ин ҳезумкаш мебинад табари нуқра, мегӯяд: «Не, ин табари ман набуд, табари ман оддӣ буд». Хуб, ҷин дуюмбора ворид мешавад ба об, берун мекунад як табари тиллоро: «Ҳамин табари шумо?» Ҳезумкаш мебинад табари тилло, мегӯяд: «Не, аз ман оддӣ буд», мегӯяд, дастаи чӯбӣ дошт, оддӣ буд. Хулоса, сеюм маротиба ворид мешавад ҷин ва берун мекунад як табари оддиро: «Анамин буд табари ман», мегӯяд. Медиҳад табара, баъд мегӯяд, ки ба ман маъқул шудӣ, мегӯяд, бисёр ҷавони ростгӯ будай, мегӯяд, табари нуқраву тиллоро нагирифтӣ, гуфтӣ, аз ман нест. Ҳамин одатат ба ман маъқул шуд. Ба хотири ҳамин ҳарду табар аз они ту, табари худат ва табари тиллову нуқраам аз они ту, бигир. Хулоса, зиндагии ҳезумкаш хуб мешавад, як рӯз оиладор мешавад. Албатта, мо, албатта, пули зиёд дошта бошем, ҳатман оиладор мешавем. Хуб, оиладор мешавад ва як рӯз ҳамроҳи ҳамсараш меояд ва ҳамсараш дар об меафтад. Хулоса, бисёр зиқ мешавад. Ворид ки ҳамун ҷин бо пайдо мешавад, мегӯяд: «Чӯ ба зиқӣ?» «Ҳамсарам ба об афтид». «Ҳеҷ гап намега, ҳозир мегирем аз об». Ворид мешавад, Анҷелина Ҷолиро берун мекунад аз об. «Ҳамин буд, мегӯяд, ҳамсари ту?» Мегӯяд: «Бале, ҳамин буд ҳамсари ман». Ва ӯ ҷин мегӯяд: «Гӯш кун, аз ӯ вақт то ин вақт, мегӯяд, дурӯғгӯ шудаӣ, дурӯғ гуфтӣ. Ин ҳамсари ту набуд ку, охи ин ҳамсари ту нест ку». Мегӯяд: «Гӯш ку, ҷин, оле агар мегуфтам, ҳамсари ман нест, шумо ворид мешудед, бо як актрисаи машҳури дигарро берун мекардед ва ман мегуфтам, ки не, ҳамсари ман нест. Сеюмбора ворид мешудед ба об ва ҳамсари маро берун мекардед, мегуфтам, ки ҳамин аст ҳамсари ман. Баъд шумо мегуфтед, ки бачаи ростгӯ будааст. И ду нафарашам аз ту, ман се зана чӣ кор мекунам? Барои ҳамин дарҳол ман гуфтам, ки аз они ман аст». Бигӯед, ки яъне аъзои оилаи шумо, ҳамсари шумо кадом намуди сурудҳоро ва кадом намуди ҳунармандонро бештар меписандад, ки мо ин лаҳза барояшон як суруд тақдим Ман фикр намоем? мекунам, ки акнун сурудҳое, ки вобаста аст, вобаста ба ҳолат, ҳама сурудҳое, ки мардуми мо, масалан, гӯш мекунанд, сурудҳои тоҷикӣ, ҳама сурудҳое, ки як рӯҳи шахса болида мекунанд, камакак шухтар ҳастанд, фикр мекунам, барои онҳо писанд меояд, барои Умуман, агар- аз аҳли оила худи шуморо тариқи радио ё телевизион тамошо ё гӯш мекунанд? Бале, тамошо мекунанд баъзан вақт. Оли барномаи интеллектуалӣ аст, камакак акнун вазнинтар аст, масалан, тамошо кардан, вале барномаҳои, масалан, лаззат, пухтупаз, ин барномаҳо, ки, масалан, шахс метобад дар экран, дар навор ҳаст, барои кӯдакҳо бисёр шавқовар аст. Камбудии шуморо мегӯянд ё Гӯш не? мекунанд. Баъзан эрод мегиранд аъзоёни оилаам, баъзан нафарони дигар эрод мегиранд. Масалан, ҳар вақте ки мегӯянд, ки субҳон, камтар фарбе шудаӣ, ман мегӯям, ки ин айби наворбардоро аст, онҳо камтар нодуруст навор мегиранд. Яъне фарбе Ва нишон онҳо ҳам як эрод мегиранд, ман баҳонаи тайёр дорам ҳамеша. Ман ҳама ҳамон газетаҳое, ки маро танқид карда буданд, як вақт ҷамъ карда буданд. Ду халта буд, ду халта газетае, ки Он ҷо дар баробари таъриф моро танқидам карда буданд, лекин ман аз ин бисёр хурсанд будам. Барои чӣ? Барои он ки вақте ки мо ҳамин гуна шоу-барномаҳои радиоиро оғоз кардем, масалан, шахсан ман намедонистам, ки ба кӣ бояд монанд шавам, яъне ба кӣ бояд тақлид кунам, барои ин ки яъне ки ҳамон нафаре, ки шоу барномаи мустақими калонҳаҷм дошт, масалан, набуд он вақт. Ва мо гӯё ки мисли он ки дар як нақби торик торик бо даст палмосида меравем, ҳамин тавр гӯё ки мо роҳа тай кардем ва баъзе чизҳоро фикр кардем. Ва барои ҳамин мегӯям, ки ҳар як андешаи шунаванда барои мо муҳим буд. Бале, хуб, ҳар навоварӣ ё навгоние, ки дар соҳаи эҷодиёт мешавад, онро ё мардум қабул мекунад, ё намекунад. Шумо тарс надоштед, ки ҳамон навгониҳое, ки шумо мекардед, шояд қабул накунанд, шояд ба баъзе он нафорад? Аслан ин тавр аст, ки дар дилхоҳ воситаи ахбори омма, хоҳ телевизион, хоҳ радио, масалан, барномае, ки баробар ба ҳама маъқул бошад, нест. Ва ин комилан чизи муқаррарӣ аст ва чизи ине ки табиӣ ҳам ҳаст. Ин аввалтар аз ҳама бояд фаҳмид, ки шунаванда ё бинанда чӣ мехоҳад. Хуб, медонӣ, Насиба, то ҷое мо медонем, Субҳони Ҷалил хатмкардаи факултети физикаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аст. Хуб, ба рӯзноманигорӣ, яъне ба риштаи рӯзноманигорӣ ворид шудани шумо, ин орзуи шумо буд ва ё тақдир шуморо ворид кард? Намедонам, аслан ман ин суханҳоро ба бону, ба онҳое, ки дар радио аз солҳои аввал кор мекарданд, гуфта будам. Ва як вақт ба муаллимаи бисёр азиз Фотима Ғуломова гуфтем, ки вақте ки шумо афсона мехондед, мо шуморо намедидем. Мо дар деҳа, ҳамон радио дар паҳлӯи мо буд, дар назди ҷои хоб, ва аввал афсонаи шуморо гӯш мекардем, ё Фотима Ғуломова, ё Насибуллина, масалан, гӯш мекардем ва баъд хоб мерафтем. Яъне ман фикр мекунам, ки як пайвандие мо, бачаҳои деҳот, ба радио доштем. Ва ман медидам, ки чӣ гуна барномаҳои Ҳамроз, масалан, дар хонаи мо чӣ хел гӯш мекардам. Баъди ман ҳаст, ки радио дар долон гузошта шуда буд ва модари ман, масалан, гӯш мекард барномаи Ҳамроза. Ва ине ки мо, мисли ҳама бачаҳои деҳот, як пайвандие ба радио доштем, барое ки дар хонаи ҳамаи мо ҳамон радиои хурдакак буд. Ва ҳамин муҳаббат, фикр мекунам, ки моро оҳиста оҳиста овард баъд ба радио. Ва сабабаш ин навиштани кадом як шеърҳои хурдакаку таронаву ҳамин чизҳо буд, ки моро ба радио пайваст. Ва ин тавр шуд, ки мо ман дар ҳамон идорае кор кардам, ки ҳамон барномаҳоро гӯш мекардам. Масалан, афсонаҳо аз идораи ҷавонӣ пешниҳод мешуд, худи барномаи Ҳамроз, ки он вақт бисёр машҳур буд, аз идораи ҷавонӣ пешниҳод мешуд. Ва як вақт ҳамин гуна заруратам буд, ҳамин гуна имкониятам, ба қавле, фароҳам омад, ки ин барномаро ман худам тайёр кунам. Ин тавр шуд, ки ман ҳамчун мусоҳиб даъват шудам ба радио. Унҷо як барнома буд барои қаламкашони ҷавон. Маро муаррифӣ карданд, мо баъзе чизҳоро хондем дар эфир ва баъди 1 ё 2 ҳафта маро даъват карданд, гуфтанд, ки шумо мехоҳед дар радио кор кунед? Ман гуфтам, ки охи, дар қишлоқ ба умед ҳастанд, ки мо инженер мешавем ва ба қишлоқ меоем. Ба фикрам, шуморо маҷбур ба факултети физика дохил карданд. На, маҷбурам набуд. Аслан он вақт ман эҳсос мекардам, ки ҳамон факултет ё кафедре, ки ё дурусттараш ихтисосе, ки ман супоридам, ҳолиам машҳур аст, ин ихтисоси радиофизика ва электроника аст. Ва ҳамон соле, ки мо дохил шудем, нав ташкил шуда буд ҳамин ихтисос. Ва ман медонистам, ки масалан, новобаста ба он ки фанҳои дигари гуманитариам бисёр муҳим ҳастанд, вале замоне фаро мерасад, ки авлавиятро албатта онҳое пайдо мекунанд, ки дар факултаҳои дақиқ таҳсил карданд, ва махсусан радиофизика, электроника. Мо мебинем, ки рӯз то рӯз мо ба ин ихтисос, ба ин самт наздик мешавем. Ва пеш аз оне ки ба Донишгоҳи миллӣ дохил шудед, боз ҳам мактаби мусиқӣ, яъне ҳам ноҳияи Файзобод, ки он ҷо хондаед, таҳсил кардаед. Новобаста ба он ки, масалан, фарзандони шумо чӣ кора мешаванд, онҳо бояд мусиқиро фаҳманд. Ман фикр мекунам, агар фарзандони шумоам ва бинандаои азизам, агар, масалан, онҳо як робита дошта бошанд ба мусиқӣ, дар идома, новобаста аз он ки ӯ агроном мешавад, физик мешавад, вале вақте ки вай мусиқиро мефаҳмад, мусиқиро дарк мекунад, масалан, ӯ инсони, ӯ наметавонад дигар инсони бад бошад. Мефаҳмед, вақте ки шахс аз мусиқӣ роҳат мекунад, вақте ки шахс, масалан, тактро мефаҳмад, вақте ки шуурнокӣ ё музыкальный слух мегӯянд, шуурнокии мусиқӣ дорад, вай фақат дар идома дар дилхоҳ самт ки кор накунад, барояш фақат кӯмак мекунад донистани мусиқӣ. Ва ман фикр мекунам, ки он вақт акнун ҳамин тавр буд, ки шояд волидони мо намехостанд, ки мо дар кӯча бошем, ё намехостанд, ки мо ба аз бекор гаштан мактаб буд. Ва он вақт моро бурданд ба мактаби мусиқӣ. Ман шӯъбаи, додари ман мактаби мусиқӣ тамом кард, мо аз як оила чанд нафар тамом кардем, ва ӯ шӯъбаи дутор ва ман шӯъбаи баяну аккордеон. Ва ҳамин тавр акнун ҳам якҷоя бо дарсҳои мактабӣ ки буд, ҳам шавқовар буд ва ҳам шумо, масалан, вақти беҳуда гаштан надоштед. Бале, имрӯз чи, шумо фарзандонатонро ба мусиқӣ равона месозед? Ман аслан мехостам, ки ин корро кунам, вале мо фикр мекунам, камакак дертар кардем барои ба санъати мусиқӣ, ба навозандагӣ чизе ҷалб кардан. Ҳоли оно акнун камкам машқ мекунанд, камкам ба машғулияти забономӯзӣ мераванд ва фикр мекунам, ки Яъне бекор нестанд. Бале, худи будани дар хона, будани асбобҳои мусиқӣ гӯё ки як фазои мусиқиро барои кӯдак фароҳам меорад. Мо дар хона баъзе асбобҳои мусиқӣ ҳам дорем, дутор дорем, гитара дорем, гитараи барқӣ дорем. Хуб, хулоса, ки онҳо ҳамин гуна имкон доранд, ки яъне ки камкам ҳамон садои мусиқиро бишнаванду гӯш кунанд. Хуб, Насиба, биёед ворид гардем ба дунёи кӯдакии Субҳони Ҷалил. Хуб, варақ мезанем ман ҳамон дафтари хотираҳои шуморо. Кадом хотирае аст аз замони кӯдакӣ, ки барои шумо хело ҳам аҷоиб аст ва ҳар гоҳ ба ёд меоред, шояд механдед ё баръакс, шояд намехоҳед ба ёд биёред? Шояд хотираҳо, масалан, хира хира ба ёди мо бошанд, намедонам барои чӣ, вале ба ҳар сурат ине ки аз ҳама муҳим ва шавқовараш, медонед чи аст? Дар деҳа хонаи мо дар сарҳади як ҷойгир аст, боғча, он тараф боғча аст. Ва аҷоиб ҳамин аст, ки дар Душанбеам хонае, ки ҳоли мо зиндагӣ мекунем, хонаи мо аст, он тараф боғча аст. Яъне ки айнан ҳамон шароити боғча, он чи ки дар деҳа буд ва мо бо кӯдакӣ бо он калон шудем, дар ин ҷо ҳам ҳаст. Ва хуб, ин тавр буд, ки кӯдакона дар ҳавлии боғча сар медоданд, бозӣ мекарданд ва соат 12 ки мешуд, мураббияи он вақт аксаран русзабон буданд ва дод мезад: «Обед, соати 12!» Ва садош албатта ба хонаи мо ҳам меомад. Яъне он вақт дар хонаи мо ҳам ки хӯроки нимарӯз мешуд соати 12. Ва ҳоли мо калон шудем ва пир шудем ва ҳолиам мо режими хӯроки нимарӯзии мо соати 12 аст, аз ҳамон обеде, ки кадом як мураббия дар боғча мегуфт. Яъне мо дар ҳамин гуна шароит калон шудем ва хуб, мисли ҳама бачаҳои деҳа, кору бори хона, мактаби мусиқӣ, таҳсил, дарс. Хуб, пас чаро сароянда ва ё мутриб нашудед, чун мактаби мусиқиро ба итмом Асосан, медонед, ҷиддӣ ба ин кор машғул набудем. Масалан, ҷиддӣ фикр намекардем, ки мо бояд мутриб шавем. Масалан, замоне ки мо кӯдакиҳои мо буд, ҳама мехост ё ронанда шавад, ё лётчик шавад. Бояд ман аст, ки дар мактаб агар пурсиш мегузаронданд, ҳама ё ронанда мегуфт, ё лётчик мегуфтанд. Масалан, барои он ки он вақт ҳамин ихтисос бисёр, махсусан лётчик, бисёр машҳурам буд, ба фикрам. Ва гуфтам, ки чизе ки, масалан, дар ниҳоди шахс ҳаст, хоҳ нохоҳ рӯ мезанад, пайдо мешавад ва ӯ дигар ба ихтисоси донишгоҳии шумо аслан кор надорад, ки шумо аз рӯи ихтисос кӣ ҳастед. Яъне касеро намешавад маҷбурӣ куҷое гузошт. Ту гулаки ягона, ту нишона, марҳабо. Холако дона дона, зеби хона, марҳабо. Ту гулаки ягона, ту нишона, марҳабо. Холако дона дона, зеби хона, марҳабо. Ҳар лаҳза мерад кашад сӯи хона, марҳабо. Ашки шодӣ бар рухсор дона дона, марҳабо. Ашки шодӣ бар рухсор дона дона, марҳабо. Ту гулаки ягона, ту нишона, марҳабо. Холако дона дона, зеби хона, марҳабо. Ту гулаки ягона, ту нишона, марҳабо. Холако дона дона, зеби хона, марҳабо. Зеби хона, марҳабо. Зеби хона, марҳабо. Бинандагони азизу арҷуманд, барномаи Нурафкан идома дорад ва меҳмони барномаи мо ҳастанд ин навбат Субҳон Ҷалилов, журналисти варзида ва бисёр ҳам ровии хушсалиқа. Шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ба телевизиони Синамо. Ташаккур мегӯям ман барои шумо, ки бисёр заҳмат кашидед ва ки ин барномаро, вақти худро барои намедонам ким, кадом ровӣ, тавре гуфтед, сарф кардед. Ташаккур мегӯям барои шумо ва умедворам, ки барои бинандаҳои шумо ҷолиб бошад. Хуб, ман фикр намекунам, ки шояд ягон кас, ягон касе бошад, ки моро надида бошад дар телевизион, лекин ба ҳар сурат фикр мекунам, ки худи шабакаи шумо, ки мавриди таваҷҷӯҳ қарор дорад, умедвор ҳастам, ки ҳоли баъди ин барнома бисёриҳо шояд занг мезананд, бисёриҳо шояд мегӯянд, ки тамошо кардем. Хуб, ба кадом намуди варзиш машғул ҳастед шумо? Аслан ман футболи хурда бисёр дӯст медоштам, як бозӣ мекардам ва Ҳоло ҳоле ки бошад? имконият Агар ки Субҳон ба камтар варзиш машғул мешуд, бале, ҳоле ки ҳамин гуна мебуд. имконият ки камтар аст ва он вақт камакак харобтарам будем, барои ин ки вақт барои варзиш ҳаст ва ҳоли намедонам, аз тамбалӣ аст ё вақтамон нодуруст тақсим мекунем, ки барои масалан мо футболи хурде ки ҳаст, мо вақти камтар дорем. Вале хушбахтона дар назди бинои мо ҳам як майдони варзишӣ сохта истоданд дар Душанбе ва фикр мекунем, ки Акнун сар мо мекунем. албатта онҷо боз бозӣ мекунем, албатта. Хуб, Не, ба агар фикрам, сар намекунед, боз ҳам бо он намекунед, ки сину сол рафтааст. На, ба ҳар сурат фикр мекунам, ки бо рафтани сину сол шахс маҷбур мешавад, ки ба варзиш машғул шавад. Яъне вақте ки мебинӣ, ки камкам сину солат меравад, бояд албатта машғул шавӣ ба варзиш, тамрин кунӣ, ақаллан машқҳои сабук, пиёда субҳ гаштан, Шумо давидан. метавонед муштзаниро интихоб кунед, бисёр ҳам Як варзиш ба вақт акнун ҷуссаи шумо ин гуна мезебад. ҳолатҳо ҳам буданд, ин гуна вазнбардорию баъзе ҳолатҳои дигарам, баъзе толорҳо мо мерафтем, вале ба ҳар сурат гуфтам, ки ҳама чӣ дар Вақту соат. заминаи вақт ва бо назардошти имкониятҳо сурат мегирад. Ва масалан ман соати 6-и субҳ меравам ба кор, баъзан вақт соати 22, соати 21 ба хона меоям. Масалан, намегӯям, ки кор зиёд аст, вале кор кам нест. Бале. Бале. Мегӯянд, эҷодкори асил ҳеҷ вақт аз худ розӣ нест. Рӯзе шавад, ки аз шумо имтиҳон гиранду гӯянд, ки барои театр, яъне ягон асар нависед, ягон намоиш нависед, метавонед аз уҳдааш Ман баред? Бисёр мехостам, ки ягон намоишномаи кӯдаконаро барои ман супориш диҳанд, барои ин ки ман бисёр шавқ дорам ва ман бисёр хурсанд мешавам, вақте ки ба эфири ман ягон кӯдак занг мезанад. Бисёр хурсанд мешавам, барои ин ки ман ҳамеша фикр мекунам, ки кӯдакони мо ҳоли ба ҳамон сатҳе, ки масалан бояд андешаҳошонро баён кунанд, ба андешаҳошонро баён карда наметавонанд. Ва баъзан вақте ки мо бо диктофон мехоҳем онҳоро сабт кунем, бисёр, масалан, бисёр доно ҳастанд, лекин Як тарс ҳарос доранд. нутқро, нутқашон кушода нест. Барои ин бояд ки кор кард, барои ин бояд кӯдакон аз хурдишон маҷбур кард, ки ё водор кард, ё ҳам хеле имконият фароҳам овард, ки онҳо фикрашонро гуфта тавонанд. Вақте ки фикрашонро гуфта метавонанд, онҳо метавонанд, ки дар идома андешаронии хуб дошта бошанд, ин нафарони бисёр замонавӣ бошанд. Ва ман фикр мекунам, ки агар ҳамин гуна супориш барои ман диҳанд ва ин як барномаи кӯдакона бошад, шояд ман кадом кореро анҷом дода тавонам, барои ин ки худи ҳамин чиз барои ман бисёр маъқул аст. Барои нутқи кӯдаконро, яъне наврасонро, яъне бурро кардану хуб кардан, метавон гуфт, ки филмҳои тасвирие, ки боз дигар забонҳо мераванд тариқи оинаи нилгун, агар бо забони тоҷикӣ кунем, нутқашон бурро мешавад? Вақте ки филмҳо бо забони тоҷикӣ тарҷума мешаванд, беҳтарин корро мекунанд муассисаҳои телевизионии мо, шабакаҳои телевизионии мо, ки масалан дубляж доранд, тарҷума мекунанд. Ин беҳтарин кор аст, фикр мекунам, ки барои насли оянда, барои забономӯзии онҳо, барои масалан инкишофи нутқи онҳо. Хуб, бибинед, ки дар баъзе филмҳо баъзе калима, баъзе афоризмҳо ҳастанд, ки онҳо ба забони халқ аллакай ворид шуданд. Ва мо дар ваймон, дар забони гуфтугӯамон, барои тақвият додани фикрамон баъзе пораҳоро аз баъзе филмҳо мисол меорем. Ин маъниш ҳамин аст, ки ине ки дар тарбияи инсонҳо филмҳо, ҳатто филми тасвирӣ ҳам метавонад бисёр нақш дошта бошад. Албатта, агар тарбиявӣ бошад. Мо акнун як барнома дорем бо номи «Мо ҳамсафарем», барои ронандо аст. Ва як нафар зан ворид мешавад ба нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ва 5 литр ба мошинаш мерезаду меравад. Баъд дугонааш бисёр аҳамият медиҳад, ҳар рӯз ҳамроҳш мегӯяд: «Гӯш кун, пул дорӣ, имконияти хуб дорӣ, мошинат мошини хуб аст, яку якбора 50 литр ба мошинат рез, тамом, охи як 10 рӯз намеоӣ ба нуқтаи фурӯш». Ин зан медонед, чӣ мегӯяд? Мегӯяд: «Ман ҳар рӯз мерезам, 5 литри свежий, свежий». Барои чӣ маҳз дар бораи занҳо латифа мегӯед? Чӣ, барои мардҳо намедонед? Барои он ки акнун ин тавр аст, ки худи Барнома, мо як бахш дорем бо номи «Баҳодурон», бахше, ки барои занҳо аслан маъқул нест, вале аз ҳама шунавандаи бисёраш занҳо ҳастанд. Он ҷо фақат мавзӯъҳо вобаста ба бонувон, вобаста ба занҳо аст. Ду вариант дорад: як вариант, як мавода ман мехонам, варианти дигар, ба панҷ нафар панҷ шарт пешниҳод мешавад ва ҳамон нафар бояд ки назари худашро баён кунад. Ва бисёр мешавад, ки занҳо аз андешаҳои мардҳо розӣ нестанд. Ва ман ба хулоса омадам, ки баъд ин барномаро мо камакак тағйир додем. Гуфтем, ки ин барнома ном дорад «Баҳодурон» барои мардҳо, лекин дар идома занҳо метавонанд фикрошонро гӯянд, ба хотире ки дидем, ки намешавад, ба хотире ки дидем, ки занҳо бисёртар эрод мегиранд, айнан ҳамон гаперо мегӯянд, ки навакак шумо гуфтед: «Барои чӣ мавзӯи латифаҳои шумо фақат занҳо ҳастанд?» Ва гуфтам, айнан мисли он ки мавзӯи латифаҳои занҳо ҳам мардҳо ҳастанд, ҳамин тавр аст. Яъне бе занҳо боз кор пеш намеравад, ба фикрам. Бале, фикр мекунам, ки ҳамин тавр аст. Зани тоҷикистонӣ, зани замони муосир метавонад, ки воқеан роҳи кордон бошад, метавонад директори генералӣ бошад, метавонад, ки вазир бошад, чаро не? Ба андешаи шумо, агар зан намебуд, чӣ мешуд? Барои мард бисёр душвор мебуд. Ману Масрур аз картошка бирёнхӯрӣ ба бемории меъда гирифтор мешудем, барои он ки мо дигар хӯрока наметавонем тайёр карда. Ва тухмбирён. Тухмбирён, бале. Хӯроке аст, ки мардон метавонанд бипазанд. Боз аз вай осонтар ролтон аст. Бале, ҳаст акнун ин чизо, вале ба ҳар сурат ҳар чизе ки пайдо мешавад, фикр кунед, ки дар асоси он ки занҳо ҳастанд. Чаро комбайн барои ошхона фикр карда шуд? Барои он ки кадом зане кадом як мардеро маҷбур кард, ки барои шустушӯи, масалан, ё барои кадом як корҳои хона чизе фикр кунад, ва он марди бечора фикр кард. Ва фикр мекунам, ҳама ихтироот дар заминаи таъсири занҳо пайдо шуда. Не, Субҳон, хато мегӯед, ба фикрам. Вай маҷбур накард, ки вай фикр кунад мард. Зан маҷбур кард, ки мард ба занаш, яъне ба худи вай ёрдам кунад. Вай аз маҷбурӣ фикр кард. Як муддат ёрдам кард ва дид, ки намешавад. Гуфт, ки бе ман ягон таҷҳизот барои шустушӯи косаву табақ дар вай фикр кунам, ошхона, ва фикр кард. Ле ба ҳар сурат ман фикр мекунам, ки дар асоси шояд ҳама ихтироъҳо шояд занҳо бошанд. Бале, ба фикрам, ихтироъкори ҳамин мошинаи либосшӯӣ низ мард аст. Аксарияти ихтироъкорҳо мард ҳастанд ва барои ҳамин мегӯям, ки шояд ҳамун маҷбуркунии ҳамсарошон бошад, ки оно як муддат либос мешӯянд, хуб, маҷбур мешаванд, ҳатман ихтироъ мекунанд чизеро. Ин бале. Бале. Аз худатон розӣ ҳастед? То зи худ норозиам, аз худ пушаймон нестам. Яъне норозӣ будан ба мақсади олиам пеш рафтан, олиам чизеро фикр кардан, олиам барои мардум хизмат кардан. Аз ин нуқтаи назар оли бояд бисёр корҳоро анҷом диҳем. Агар ровӣ намешудед, яъне кӣ мешудед? Агар рӯзноманигор намешудам, шояд ман як физики хуб мешудам, шояд ман инженери хуб мешудам, шояд ман, намедонам, ошпази хуб мешудам, барое ки ман кам кам хӯрок пухта метавонам. Шояд ман, намедонам, дар кадом як кишоварзи хуб мебудам, намедонам. Ман фикр мекунам, ки ҳама касбҳо хуб ҳастанд, фақат бояд ба он бо масъулият таваҷҷӯҳ кард. Дар зиндагӣ коре кардаед, ки пушаймон шуда бошед? Ман аз кардаҳо не, аз нокардаҳо пушаймон ҳастам. Масалан, баъзе корҳое, ки бояд мекардему накардем. Масалан, бояд, масалан, ягон корхона медоштем, масалан, ягон ширкат ё ки, намедонам, ягон ташкилот, ки накардем. Масалан, бояд то ҳоли, намедонам, кадом як кори илмӣ мекардем, ки накардем. Ва ҳоли хушбахтона ман ислоҳ кардам ҳамин чиза. Ҳоли ман унвонҷӯ ҳастам ва фикр мекунам, ки як рӯз албатта дар ин самт ман ҳамин хатои худро ислоҳ мекунам. Ва бисёр корҳое ки, корҳои дигаре, ки аслан бояд мекардем, шояд аз ҳамин чиз камакак. Вале ба ҳар сурат вале фикр мекунам, ки боз камакак дигар фурсат ҳаст. Имконият ҳаст. Яъне ман ҳам ҳамин саволро додани будам, ки барои чӣ бояд мекардам, накардам. Дар оянда боз метавонед бикунед. Масалан, баъзе чизҳое ҳаст, ки вобаста ба синну соли шумо дигар шумо наметавонед ба он баргардед. Масалан, вақте синну солатон мегузарад, шумо кӯшиш мекунед, ки ҳамон орзуе, ки шумо надидед, она дар фарзандонатон амалӣ кунед. Ин тавр метавонед, лекин худатон агар баргардед ба он чиз, ин бисёр хандаовар ҳам метобад ва мувофиқ ҳам нест ба синну соли шумо. Ва бисёр чизо ҳамин тавр аст, ки масалан, синну сол вақте ки меравад, дигар Яъне шумо аллакай мегӯед, ки синну соли шумо рафтааст? Бале, аз 40 зиёд дигар, фикр мекунам, нафақагир баъди чанд сол. Шумо аз 40 зиёд ҳастед? Бале. Тамоман монанд нестед, пас бо бемалол метавонед корҳои худро идома диҳед. Барое ки ман имрӯз, вақте ки сабтҳои телевизионӣ мешавад, Шумо бисёр хуб метарошам ва мӯи сарама шона мекунам. Фақат грим намекунед. Гуфтед, камкам ошпази хубам ҳастам. Ин ошпазӣ аз кай дар шумо, яъне? Аз замони донишҷӯӣ, вақте ки солҳои аввали солҳои 90-ум, шаҳри Душанбе, манзили иҷора, ва он вақт бояд хайкун, баъзе вақт сӯхтани хӯрок, баъзан вақт напухтани он, баъзан вақт бенамак пухтани он, ин чизо гузаштам ва мо камкам баъд ёд гирифтем. Лек ҳамон вақте ки барномаи «Лаззат» ё «Пухтупаз» буд, тамошо мекардам, он қадар моҳирона пиёз реза мекардан ё ки картошка пӯст мекардан, хӯрок мепухтан, хиёл мекардӣ ки, фикр мекардӣ, ҳар рӯз дар хона Субҳони Ҷалил хӯрок. Шояд баъд аз ан ҳамун барнома шуморо дар хона маҷбур мекарданд, ки хӯрок. На, аслан он чи ки дар эфир мегӯем, аслан ба дар хонаи мо ба ин чизо бисёр одат карданд, ба хотире ки соли 18-ум аст, ки ман бисёр чизро дар эфир мегӯям. Ва ҳар чӣ ки, масалан, медонед, кадом вақт шунаванда ба шумо таваҷҷӯҳ мекунад? Вақте ки мавзӯъҳои шумо, барномаҳои шумо воқеӣ ҳастанд, аз ҳаёт ҳастанд. Масалан, аз чим чи хаёлбофӣ карданам мумкин аст, лекин аз ҳаёти воқеии худатон нақл мекунед, агар аз ҳамин рӯз чизе ки бо шумо рух дод, ё масалан ҳамон андешае, ки шумо дар дохили автобус шунидед аз як пиразан, ин бисёр муҳим аст. Ина метавонед шумо дар эфир мавриди баррасӣ қарор бидиҳед, зеро ки вақте ки дар автобус дар ин бора суҳбат мекунанд, яъне маълум мешавад, ки ҳамин мавзӯъ барои мардум мавзӯи шавқовар аст. Ва мо мавзӯъмон аслан ҳам хел ҷамъ мекунем: аз хона, аз ҳамсояҳо, аз автобус, аз, намедонам, нуқтаи харид, намедонам, аз ҳар куҷо, зеро ки вақте ки мардум дар бораи он чиз суҳбат мекунанд, маълум мешавад, ки агар шумо тариқи эфир дар бораи он суҳбат кунед, мардум гӯш мекунанд, зеро ки худашон дар кӯча дар ҳамин бора суҳбат доштанд. Хуб, орзуи миллионер шудан кардаед боре? Ин орзуро ки Ин орзуи кӯдакони ман аст, ки падарашон як рӯз миллионер шавад. Барои чӣ он орзуро мекарда бошанд? Барои ин ки онҳо ҳамин гуна кӯдакон, медонед, ки хоҳишҳои зиёд доранд, ва ман онҳоро одат кунондам, ки онҳо аввалтар аз ҳама мепурсанд: «Дада, пул доред?» Ва баъд хоҳишашонро мегӯянд, зеро онҳо аллакай медонанд, ки масалан имкониятҳои мо масалан бемаҳдуд нест, яъне ки маҳдудтар аст. Ва вале ба ҳар сурат фикр мекунем, ки онҳо ан ҳамин орзуро доранд, ки шумо навака гуфтед. Як латифа бояд ман меояд, ки як кӯдакча бо пулҳои коғазии қалбакӣ меравад ба мағоза, як самолётчаро мегирад, тайёрача меорад назди хазина ва мегӯяд, ки пулҳои коғазиро мепартояд, пулҳои қалбакие ки ҳастанд барои бозича. Ва он фурӯшанда мебинад, кӯдак бисёр маъсум, зебову нозанин, ва мебинад, ки пулҳо қалбакианд, пулҳои бозичагианд. Мегӯяд: «Бачаҷон, охи ин пулҳои ту ҳақиқӣ нестанд, ин пулҳои ту бозичагианд». Баъди кӯдакам бисёр доно будааст: «Гӯш кунед, апаҷон, баъди самолёти шумо ҳақиқӣ аст? Самолёти шумо, ин самолёти шумо ҳақиқӣ нест ку». Яъне кӯдакон масалан хоҳишҳои дунёи бисёр аҷоиб доранд, ки бояд то ҳадди имкон кӯшиш кард, ки дунёи онҳо зеботар бошад. Ман намегӯям, ки масалан бо харидани ҳар чӣ ки онҳо мехоҳанд, дунёшон зебо мешавад. На, балки бо пешниҳоди баъзе идеяҳо, бо ҷолибтар сохтани онҳо ва аз ҳама муҳим имкон додан барои гуфтани орзуҳояшон. Бале, агар махфӣ набошад, шумо чанд фарзанд доред? Ман ду писар ва як духтарчаи 5-сола, хурдиаш 5-сола аст. Ва аз ҳама муҳим, ман фикр мекунам, ки онҳо худи андешаҳошонро гуфта тавонистанд. Дар баробари он ки масалан падар ё модар, онҳо бояд дар симои мо дӯстошонро бубинанд, тавонанд, ки қиссаҳои зиндагишонро нақл кунанд, тавонанд дар бораи дӯстдоштаашон нақл кунанд, тавонанд дар бораи кадом як орзушон нақл кунанд. Ва вақте ки онҳо метарсанд бо падарашон дар ин бора суҳбат кунанд, ин хуб нест, ё бо модарашон. Онҳо бояд бисёр озод бошанд, дар бораи ҳама чиз суҳбат кунанд, гӯянд, фикрашонро баён кунанд. Яъне чун шумо падар ҳастед, фарзандро бояд чӣ гуна тарбия кард, ки яъне ватандӯст бошад, яъне худшинос бошад, масъулиятшинос бошад? Як андешаро мо дар як барномаи телевизионӣ буд, ин андешаи Сайф Раҳимзод Афардӣ буд, ки вақте аз забони наздиконаш садо дод ин чиз, гуфтанд, ки вай мегуфтааст, ки масалан кӯдака барои кадом як коре Масалан, маҷбур кардану талқин кардану чӣ кардан дар кор нест. Шумо худатон ҳамун корро анҷом диҳед, ӯ мебинад ва таассуб мекунад ва мисли шумо мешавад. Яъне агар мо хоҳем, ки кӯдаконамон одамои хуб бошанд, мо бояд худамон одамои хуб бошем. Масалан, вақте ки ман дар берун як донхӯрак мо тайёр мекунем, баъди ман аст, ки як рӯз ман кӯдаконро гирифтам, рафтем бозор ва гуфтем, ки як тахтача инами қадар барои мо дар кор аст, як 80 сантиметр. Ва шумо медонед, бозори тахта, онҷо тахтаҳои бисёр дароз аст, онҳо 80 сантиметра барои шумо намебаранд. Ва кӯдакон бисёр зиқ мешуданд, вақте ки ман мегуфтам, ки ака, барои ман ҳамин 80 сантиметр буридан дар кор. Ва як сурох мо аз интернет шаб гирифтем, донхӯрака тайёр кардем ва ҳамун сурат дар дасти мо аст. Гуфтем, ман амира бояд созем. Ва он тахтафурӯш мегуфт, ки ака, ман намебурам, ихаша тахтара намебурем, ягон ҷои дигар буред, ягон устохона онҷо ҳаст. Кӯдако бисёр зиқ мешуданд: дада, пулша тем чӣ? Мегуфтам, пулшам додистем, немеган, намебуранд. Ва омадем як нуқтае, ки ӯ тахтафурӯш бисёр нафари, медонед чӣ буд, нафари донишманд буд, маълум буд. Ва ӯ гуфт, ки Субҳон, чӣ мекобӣ? Гуфтам, ки як донхӯрак сохтан дар кор, биё, гуфт. Ва ӯ супориш дод, ки тахтаро буранд, тайёр кунанд ва мо донхӯрак тайёр кардем барои дар кӯча. Ҳолиам дар ҳамун ҳавличаи пушти хонаи мо овезон аст ҳамин чиз. Масалан, кӯдакон бояд ҳамин чизро бубинанд. Онҳо бубинанд, ки шумо донхӯрак сохта истодед, онҳо нисбат ба паррандаҳо меҳрубон мешаванд. Онҳо мебинанд, ки шумо, намедонам, дар деҳа гова молиш дода истодед, онҳо медонанд, ки нисбати ин чиз бояд меҳрубон бошӣ. Ё бубинанд, ки шумо гул шинонда истодаед, онҳо медонанд, ки яъне ки ин гула падарашон шинонд, яъне бояд гул шинонд, бояд ягон барги онро наканд. Хуб, барои шумо савол додан осонтар аст ва ё ҷавоб додан? Барои ман ҷавоб додан ба саволҳое, ки ҷавобаша медонам, осонтар аст. Ва ҳаст саволе, ки шумо ҷавобашро намедонед? Масалан, саволҳое, ки ба дилхоҳ савол ягон хел ҷавоб додан мумкин аст, ҷавобҳое, ки на ҳамсӯҳбат мефаҳмад, на бинанда мефаҳмад. Хуб, айни замон ба фикрам, айни замон бо ману Насиба мушкил надоред. На, ман бисёр роҳат будам, ба худо, ягон мушкил набуд ва бисёр гуворам буд. Ва ман фикр мекунам, ки ягон чизе, ки барои бинандаҳо гуфта тавонистем, намедонам, мо дар тӯли чанд соле, ки дар радио кор мекунем, дар бораи ҳама чи қариб дар эфир гуфтем, дар бораи ҳама чиз, дар бораи зиндагии худамон, дар бораи кор, фаъолият. Ва фикр мекунем, ки имрӯз бо баъзе чизакҳоеро гуфтем, ки шояд ягон вақт дар ягон мусоҳибаи дигар нагуфта будем. Ва субҳгоҳон суханҳои хуш мегӯяд барои шунавандаҳои худ. Ин шом, ки айни ҳол моро тамошо доранд дар барномаи Нурафкан, ба мухлисони худ чӣ суханҳои хуш мегӯяд? Ман барои онҳо гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамеша саломат бошанд, комёб бошанд, муваффақ бошанд. Орзуи мо ҳамин аст, зеро ки вақте ки аз ҷиҳати иқтисодӣ шумо хуб таъмин ҳастед, зиндагитон бисёр хуб аст, кӯдакон саломат ҳастанд, оила, масалан, бисёр иттифоқ аст, он вақт шумо хоҳиши гӯш кардани радиоро доред. Вагарна шахс агар, масалан, нороҳат бошад, дигар намехоҳад на радио гӯш кунад, на телевизион тамошо кунад. Барои ҳамин мо фақат мехоҳем, ки шумо муваффақ бошед ва мо аз комёбиҳои шумо дар телевизион, дар радио барои мардум қисса кунем. Ба ҳар сурат, мо таманно мекунем, анамон орзуу ниятҳои неке, ки шумо кардед, бигзор амалӣ гарданд ва ҳамеша Тоҷикистони азизи мо ободу ором бошад, ки мо ҳамеша эҷодкорон, яъне бо рӯҳу илҳоми тоза эҷод бикунему барои мухлисони худ барномаҳои тоза ба тоза ва барномаҳои ҷадидро пешкаш созем. Ман ба ҳамаи шумо ташаккур мегӯям, ба ҳайати эҷодиву техникӣ, ба онҳое, ки барои бандубасти ин барнома саҳм мегиранд. Ман муваффақият орзу мекунам ва бисёр хурсандам ҳастам, ки мавриди таваҷҷӯҳи як шабакаи бисёр бонуфузе бо номи Синамо қарор мегирем. Ва умедвор ҳастем, ки шумори бинандаҳои шумо бозам зиёдтар бошад. Ва тавре гуфтам, мо фақат дар радио ва телевизион аз пешрафт, аз комёбӣ, аз дастовардҳои бозам бузург ба мардум қисса кунем. Бале, бинандагони азизу арҷуманд, бо он ҳамин умеду ормонҳои наку барномаи имрӯзаи Нурафканро ба фарҷом мерасонем. Ба ҳамаи шумо хонаи обод, тани сиҳат ва сари баландро таманно дорем. Хайр, азизон.